шахсе ки тасаввурот надорад бол надорад бизнес тиҷи тақдим мекунад имконнопазир ин танҳо як калимаи бузургест ки паси он одамони хурд пинҳон мешаванд барояшон зиндагӣ кардан дар дунёи якранг осонтар аст аз оне ки барои тағйир додани чизе қуввае пайдо кунанд имконнопазир далел нест ин танҳо як ақида аст имконнопазир ҳукм нест ин қарор аст имконнопазир як имконияти исботи худ аст имконнопазир абадӣ нест имконнопазир имконпазир нест қавитарин ситатаҳои мотиватсионӣ аз муҳаммад алӣ дастҳо кор мекунанд чашмҳо мебинанд мисли шабпарак парвоз кунед мисли занбур зарба зан касе ки ҷуръати таваккал карданро надорад дар зиндагӣ ба ҳеҷ чиз ноил нахоҳад шуд вақте ки ту дуруст мегӯӣ ҳеҷ кас онро дар хотир намегирад ва вақте ки ту хато мекунӣ ҳеҷ кас онро фаромӯш намекунад душвортарин мубориза ин вақте ки шумо барои хушбахт буданатон зидди танбалиятон мубориза мебаред чемпионҳо дар толорҳои варзишӣ чемпион намешаванд чемпионро чизҳои чемпион мекунад ки дар дарун дорад хоҳишҳо орзуҳо ҳадафҳо ман аз ҳар як дақиқаи машқ нафрат доштам аммо ба худ мегуфтам нарав ҳозир азоб каш ва боқимондаи умри худро ҳамчун чемпион гузарон ҳамеша нигаронӣ дар бораи хатогиҳои гузашта бадтарин хато аст чӣ қадаре ки мо ба дигарон кӯмак кунем ҳамон қадар ба худамон кӯмак мекунем новобаста аз ҳадафи шумо метавонед ба он ноил шавед агар шумо танҳо сахт меҳнат кардан хоҳед беҳтарин роҳи амалӣ кардани орзуҳои дар хоб дида ин аз хоб бедор шудан аст шахси 50-солае ки оламро мисли 20-солагиаш мебинад 30 соли умри худро беҳуда сарф кардааст хомӯшӣ тилло аст аммо танҳо вақте ки шумо наметавонед ҷавоби муносиб пайдо кунед